Дуруд дӯстони азиз, ҳоло мо дар аэропорти байналмилалӣ қарор дорем барои яке аз дӯстҳои беҳтарини мо, Раҳим Продакшн, ки дар Федератсияи Россия тӯли 1 ҳафта қарор дошт. Барои пешвозгирии омодагӣ ҳастем. Иншоаллоҳ соати 4 аз рӯи гуфте нишасти самолёт ҳаста. Ба ин хотир интизори ӯ ҳастем. ӯ беҳтарин шахс аст, беҳтарин дӯст аст барои мо. Худо нигоҳаш дорад. Шумо низ дуо кунед дар ҳаққи дӯсти мо, ки сиҳат саломат ба ватан баргардад, то ки боз дар хизмати ҳамешагии халқ бошад. Салом, салом. Алайкум салом. Зинда бошӣ бобоҷон, зинда бошӣ. Салом алайкум. Алайкум бар салом. Салом алайкум овозат. Оз балангам мезанам, мегум Раҳим Продакшн. Раҳим Продакшн аст. Алайкум бар салом. Мега кори сӯзи саломатит хуба, аҳволот хуба? Маъруф ҳазур раҳмат ба шумо муборак бошад ака, миннатдорем. ҳазур раҳмат ака. дирӯз 155 буд, имрӯзаша намедонам, акн то рӯзи душанбе ҳамин хел мемонад. Алайкум бар салом, иншоаллоҳ. ҳазур раҳмат, маъруф, ҳазур раҳмат. Таҷикистон салом. Алайкум бар салом. мо аз ноҳияи Айни Дехонбачаи Фархура бародари азизи мо ҳастем. Алайкум бар салом. Алайкум бар салом. Дуруд шогирд, зинда бошӣ. Шукр, алҳамдулиллоҳ. Соз хуб. Салом алайкум ба сози хуби худованд бузург дӯсти шумо. ҳазур раҳмат. Раҷавалӣ ҳазур раҳмат акай Фарух, худованд нигоҳбон беҳтарин инсони ака. ҳазур раҳмат, орзу, миннатдорам. Иншоаллоҳ апай Саиди Гул насиб кардагӣ бошад, вобаста ба имконият рӯзи чоршанбе худо насиб бошад. ҳазур раҳмат мега. Деҳаи Дарх. Алайкум бар салом Фирӯз. Кино мешавад Таҷикистон? Кино мешавад иншоаллоҳ. Наҷибулло алайкум бар салом. Гап нест, давлат ҳатман. ҳазур раҳмат Абдухолиқ. Салом алайкум акай Фарух, кинои ниқоб мешавад иншоаллоҳ. Салом. Зинда бошӣ акай Рарзӣ. Салом, салом, салом акай. Зинда бошӣ акай Европа. Зинда бошӣ. Салом алайкум. Алайкум бар салом. Худо нигоҳ дорад ҳамаи шуморо. ҳазур раҳмат Маҳаммад, ҳазур раҳмат. Раҷавалӣ ташаккур. Албатта мо ҳамеша. ҳазур раҳмат. Ассалому алайкум. Сӯзи тинҷӣ. Зинда бошед. Зинда бошед. Раҳими Маҳаммад алайкум бар салом. Худо нигоҳ дорад. ҳазур раҳмат. ҳар гӯшаи канори Тоҷикистон акай Абдулло. Иншоаллоҳ картаам дар нақша ҳаста. Иншоаллоҳ мебинем боз. Алайкум бар салом. рӯзи чоршанбе иншоаллоҳ. ҳазур раҳмат шумо акай маъруф. ҳазур раҳмат Саша.
ҳазор раҳмат дӯстон, шумо хуб? Салому алайкум. Куҷо ба шумо? Аэропорт ба чира нишон диҳам Муҳаммад? рӯзи чоршанбе агар насиб карда боша имконият мубоша акай Фаррух аввалин суруд хондаи қадам соли 2000 не ай соли 2018 охираш 19 сар кардагӣ хато нависта. Салом акаҷон, филми деҳотӣ камё рӯзи чоршанбе иншоаллоҳ. Салом салом акаҷон, ба падару модар раҳмат. Акаҷон, худои шумо рӯзи боша. Шумо ҳазор раҳмат алиҷон, ҳазор раҳмат ака, филми шуморо ҳазор раҳмат аст асан. Иншоаллоҳ маъруф меброяд. Қурбонхӯҷа салому алайкум раҳмат. Аввалин шахс аз номи ҳазор раҳмат Қурбонхӯҷа, ҳазор раҳмат. Киноро пешниҳод мекунем иншоаллоҳ. ба худо наметавонам баъзан чизотона хулодан раҳимӣ бовар кунам. Кира пешниҳод мегирӣ ҳамон киноро тестед баро акай раҳима бародара гам нест ака. Акай Фаррух салому алайкум. Хуб мебарем якҷо иншоаллоҳ мешавад. Иншоаллоҳ. Шумо дар бурагӯсто дар донишгоҳи Рома дар донишгоҳ ҳастам. Акай Фаррух дар кино инқадар ҳазор раҳмат орзу. Салом алайкум барсалом. Алайкум барсалом. Нотон беҳтарин най тубудиён алайкат барсалом. Акай Фаррух ама маъруф не. Салом додарҷон. Нотон тестер барорам ба эҳтироми сайёра. Апай сайёра зинда бошӣ. Иншоаллоҳ акаҷон хаста нагардад дар оянда бирбори. Ҳазор раҳмат Фараҳман. ҳаракати шумо дастгирии мо пешравии шумо ба пеш истод. Ҳазор раҳмат. роҳи кори шумо ба бахшиш ака ман навистам акай Фаррух. Ҳазор раҳмат валиҷон тубурия. Майли акром мо дар барати ҳама кор кунем мо як карта. Иншоаллоҳ Таҷикистан айни кай мере? Ба қарибӣ мерам то медиа чӣ кор кунам чӣ хизмат кунам? Раҳим продакшн омадеста. Ҳо иншоаллоҳ омадеста акай. Салому алайкум Фаррух. Мешавад син қисми Фаррух созин. Ҳазор раҳмат. Салому алайкум Фаррух. Алҳамдулиллоҳ. Шамс ҳабиб зинда бошӣ. Саломатит хуб ба пеш ака. Ҳазор раҳмат ака. Ба пеш ака. Акаҷон дар ки ҷои? Дар аэропорт Фаррух айнагӣ сози бародар. Замину осмон ҳазор раҳмат. Шумо куҷо ҷоҳода? Аэропорт ба Шамс. Дар ки ҷои Шамс? Дар корхонаи дар ки ҷои? ба дараҷаи гарме ҳаста ки хай худораш шуд. Салом ака. Алайкум барсалом. Нели устод огарма бале. Хизмат шавад. Ман ғайр аз шумо ки дорам муроҷиат мекунам ба шумо. Зинда бошед барои гуфтантон. 13 ҳатман мешавад. дар ки ҷо мемошавем ато барои ин қадар хокисори бачаи ба имони худо нигоҳ. ҳазор раҳмат бегиҷон. ин киноро дам ҳамин киноро диловар як соат як ба худо зӯрам намераса ака. ҳамин чизи ҳамин воқеа аст барои ҳамон қадараш ба ҷонканиҳо қатъ мекунам, лекин боз худо насиб дастгириҳо шавад боз мекунемаш хубтара шавад. кора пеш бурдан гир Шамс. Ман бега меом акай Фаррух Сафед. Фараҳман гузарондам ҳамаша. Кам тараки дигаш монда. Фаррухҷон хуб асти моҳи Рамазон муборак. Шоҳидахон аран ҳазор раҳмат. Ниқоб мебарад. Иншоаллоҳ ниқобам мешавад. ҳазор раҳмат. дуристай. номи кадом мавзӯра акаҷон? хай ози ислоҳаш мекунем. диҳаи томин. дар WhatsApp ки номерота навис 9604645 рақамаш дар дасти ман нест. WhatsApp дар дасти ман аст. Метавонам ҳамроҳи худат гап занам. 9604645. ато моҳи шарифи Рамазон муборак шавад. беҳтарин филм мекунӣ. ҳазор раҳмат. ба соати чанд мебарои кино? иншоаллоҳ дигар акӯ соат муҳим нест. Кадом вақте ки шумо ба муфид боша ҳамон вобаста ба вақти шумо. рӯзи чоршанбе иншоаллоҳ. Фотима Ҳусейнова. ҳазор раҳмат. акай Фаррух акай Шамс хатти шумо кор мекунад?
дар чӣ кор мекунад шама? ҳози вақт нишон медиҳад шамс хубиша. бале тиҷи дурустай. боши саломат. Шумоам Шамшод саломат бошед. ҳазор раҳмат шумоям Нелия. раҳмат ба ёфтагитон акаҷон. биби калон Каримова шумоям худо нигаҳ дорад. кори давлат мекунед? ҳо муаллим ҳастам дар донишгоҳи технологӣ. Руслан дар донишгоҳи технологӣ муаллим ҳастам. хуб аст пинои худо бошем. раҳим салом расонед. ҳатман Шамс чӣ хизмат кунем? дуо кунед. Шамшод ҳозираша дуо кунед. хизмат шуд ман худам муроҷиат мекунам. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. ассалому алайкум. ина ҳозир барои шумо нишон медиҳам. гирду атрофро бибинем. ватани тоҷикистони азизамонро бибинем. дар аэропорт ҳастем. дидем аэропорт ҳастем. мудомам кама Шамс дарс наметиҳад. ман худам дарс метиҳам. не модари Шамс нест. ассалому алайкум. диди ватана тиҷи не боридга бин ба хотири худат. оз бародаро омадестам. мо шарт кардем ҳама каси тез биёяд. мутаассифона ман омадам. оно наомадам. раҳмат барои филм. зинда бошед. аҳлиддин алекат барсалон. омин Руслан шумоям худованд. ҷон бахшиши зиёд як хатоги қатӣ. як кас занг зад эфиримон мурд. боз гирон шуд. маъзарати зиёд. беҳтарин филм. ҳазор раҳмат. салом ватан. зинда бошед. зинда бошед. ай фарух ҳамон духтараки деҳотӣ шав. мепурсамаш султонҷон. мепурсамаш. беҳтарин филм. камтарак минуташа дароз кунем беҳтарин мешавад. каримов абдурозиқ ҳамин иншоалло шароит мешавад зур мурасад. якум ҳамин кора мекунем. давоми кинои деҳотӣ кай мебурад? рӯзи чоршанбе агар насиб карда бошад худованд дар нақша дорем. як кас як камтар маблағи дига мегузонад. як-ду кадр момондагӣ ҳастад. ҳамониро бигирем. баъд агар нашавад ҳамин чиз баъд рӯзи чоршанбе ҳафтаи дигар беҳтарин филм камтарак минуташа дароз кунем. давоми кинои деҳотӣ кай мебурад? гуфтам ба шумо. аҳлиддин иншоалло гуфтам. ҳозир барои шумо сухан кардам. лайка пахш кунем. лайка бимонед. чанд қадар зиёд шавем ҳамон қадар хуб ҳастем. устод москва олям барфай рома хадича исоев салом фаррух кинои хадича иншоалло 13 бубурем ба 14 зинда боши апаҷонак. аликат барсалом нигорби ассалому алайкум аллакай фаррух. аликат барсалом филматон ака беҳтарин. ҳазор раҳмат. сулаймон чида нагуфта ку бигӯ. шамшод зинда боши акай фаррух ҳамо ҳолата ролда серёзна биста. майли чӣ беохи шумо хатогиёра бигӯен ки мо ислоҳ шавем. ман ҳамавақт гапи шуморо болои дида мемонам. ман бе шумо қадам намебарам. муртазоҷ фаррух. алекат барсалом муртазоҷон. алҳамдулилло. салому алайкум. сӯзи худора шукр. нусир назаров ассалому алайкум. ва алайкум барсалом. салом. шаъри алло фақат пешравӣ мехоҳем қаблайка братски. ҳазор раҳмат. каримов ҳазор раҳмат. сӯзи алҳамдулилло сӯз ҳастем акаҷон. алҳамдулилло худора шукр сӯз ҳастем. салом аз шаҳри ғарбӣ магомед мегӯ. зинда бошед акаҷоно. зинда бошед. як чизи дигар ҳаста. ҳозир як видео мепартом дар бораи як нафаре ки модари худаш мехоҳад задан. ҳамурам ҳаракат кунед ки панд шавад то ки ҳамин шумораи ҳамин хеле инсонҳо зиёд нашавад. баъди ҳамин эфир ҳамурам филм метиҳам. як бор бибинед. иншоалло амирҷон. иншоалло. ҳаво гарма. гарма ғарибо. абдухолиқ гап нест.
бахативи каналларо зинда бошед, хело пешравӣ. Зинда бошед. Тоҷикистон гарма яка фар. Бале гарма Муртазоҷон. Саша ҳазур Аҳмад камолӣ дорад холат. Гам нест, иншоаллоҳ ҳама чиза ба инобат мегирем. Акай Фарух ждат дорем. Зинда бошед Орзу. Ден добрый удачи вам. Спасибо, огоҳ бошед ҳазур Аҳмад. Салом ака. Алейкат бар салом. Дӯсто кинои бурок ман ки кинои Лот Алимдар бошад. Майли Рома, ҳамин гапи тира гӯш мекунем иншоаллоҳ. Гапи там муҳим аст, барои мо гапи ҳама муҳим аст. Беҳтарин филме буродем шумо акаҷон. Ҳазур Аҳмад. Салом. Воибов Фирдавс бошӣ. Салом алейкум. Ҳамон хуб аст, гайр аз холат. Гап нестай. иншоаллоҳ ҳозир вақте ки бинем ки имконият шуд ҳатман мебинем иншоаллоҳ. Ҳазур Аҳмад барои гапи гуфтагӣ. Салом алейкум ака, бугу канали маро дароям. Ҳамин Баха тивирам бародар сухан кардаи мо ҳам дигар қадам мемонем. ҳамин акарам даромада як подписатсия кунед. Ина бародар Баха моҳи шарифи Рамазон муборакат бошад. Салом ака. Алейкат барсалом. Намешиносам ки ҳастӣ, лекин ба ҳар ҳол мо ҳамдигар қадди қадам мемонем. Ака ягон киное кун ки дар бораи ғарибӣ бошад. Ҳатман. Раҷаб Теҷӣ Деҳаи Дард. Ҳатман. Салом ака. Бахтиёр Акрамов. Алейкат бар салом. Алейкат бар салом. Ку мехоҳам лайк бисёр шавад. Лайк бисёр шавад. Лайка пахш кунед. Лайка пахш кунед. хоҳиш мекунам. Бахтиёр Акрамов. Муҳиддин Бобоев. Иншоаллоҳ дар нақша дорем. Ҳамин чизам ҳар матне ки шумо ба писанди хуб астай, бине ки беҳтарин ҳастай, дар ватсаби ман нависед. ҳатман дар ин доира фикр мекунем. беҳтарин. Зинда бошед Султонҷон Бобоҷон Ғафуров. Салом ака. Алейка барсон. Дӯстмурод Усмонов. Салом аз номи бачаҳои Кӯйбеш. Зинда бошед бачаҳои Кӯйбеш. Алейкум бар салом. қаблака Беллай Сафед. Ҳазур Аҳмад ака дар чӣ гапо? Не дар аэропортам, дар Тенҷи аст. Ҳишмат дигар филми деҳотӣ буромад ки рӯзи чоршанбе. Дигар ҳисоби буҷет махсус будан 2 ҳафта ба як бор кардем, лекин ҳамин чоршанбе нақша дорем. Як кас пул мегзаронад. Агар гузарад 2 кадри дигар мондаги сёнка мекунем. Агар нагзарад бо чоршанбе дигар мемонад. Ягон филми дар кӯлоб гир. иншоаллоҳ бародар дастгирӣ кунед. ҳатман дар ки ҷои гӯшаи каноре ки мехоҳем мо барои шумо хизматдаҳем. Магомед Ҳазур Аҳмад ака Фарух сози барои коро. Ҳазур Аҳмад Музаффарҷон худо нигаҳ дорад. Салом акаҷон. Алейкум барсалом Шервон. Салом алейкум акай Фарух. қисми 13 камеро ба қарибӣ иншоаллоҳ. Ба қарибӣ аминҷон. Дастгирӣ кунед бахара. Кай мебарои 13 иншоаллоҳ рӯзи чоршанбе ягон филм дар кӯлоб гирем. иншоаллоҳ кӯлобам нақша ҳасташ. мегӯм шумо бошед бо мо ҳама гӯшаи канор меравем. кино мешавад Ғафуров. Кино мешавад. ин ҳафтаи наша тамошо карда, ҳафтаи дигар ҳатман мешавад. надидам аэропорт ба авлавая Рома. Салом ва алейкум ассалом. Бошед акаҷон. мо мухлисои шумоем. Ҳазур Аҳмад. Ҳазур Аҳмад. аҳли Баха ТВ обуна нашин қиморай ҳарома. Баха ТВ ин қиморай. бовар кунед ман намедонистам ки чӣ ҳастай. хай худтон бибинед. чизе ки ба манфиат набошад ягон вақт накунед. салом алейкум ака. кино чӣ дер мебаромадеса? гуфтам Сафаралӣ ки ҳисоби маблағ астай. иншоаллоҳ кор хуб шавад боз мекунем. зинда бошем. след дӯшида Москва як бор тоҷикӣ тамошо кардам то охир шаб. Калон Каримова. зинда боши апаҷонам. худо нигаҳат дорад. ака чӣ хизмат кунам? Раҷаб дуо кун. кинои шумо чанд қисм?
нақша дорем айси боло ҳастай лақибеги ака акбар нуров зинда бошӣ ака акаму бо ватсап гам нестай хативи конкурс ҳаромай обуна нашин ба хативи конкурс ҳаромай бале ҳаромай ман чизам муқобил ҳастам ака чиба нихоб набарома ҳози замон режиссёраш мебиёд ҳамам гуфтагӣ ҳастам дар бораи ҳамчи як интервю метиҳад дӯстам инҷо чӣ мековӣ маҷнун дар инҷо я бародара пешвоз гирифтистам лекин нашнохтам ки ҳасти авлава нест ака нест надидам лекин ҳастай дар гӯшаи шаҳр бисёр дидистем инак дар аэропорт надидам салому алейкум кай мебурад кинои синз иншоаллоҳ аппаи марьям энгматова рӯзи чоршанбе насиб карда бошад душмани муҳоҷирон помол гуфта мегарданд зинда бошӣ алиддин барои фаҳмонданат дӯстам хуш омадӣ зинда бошӣ ака ягон кино дар деҳаи худмон иншоаллоҳ раҷаб ака ба мо ба зинда бошӣ мислидин дӯстам рӯзи хуб зинда бошӣ дар роли одами хуб бозии худтон амиқи хуб бин дар зиндагӣ марина ашурова апаҷони азиз ту биё тоҷикистон агар дар тоҷикистон бошӣ назди мо биё ман худамро баҳо додан наметавонам кино кай мебарад рӯзи чоршанбе дӯстамон фаррух акара мухлишем зинда бошӣ ака алиддин ака салому алейкум сарбаланд бошед ҳазор раҳмат дар европа душанбе шумо аэропорти душанбе шумо дарё ака шумо заказ мегирен закази чӣ валиҷон шукрсозӣ дӯстам дар ватан дар ягон кино мегирӣ иншоаллоҳ иншоаллаҳ фаррух албатта акбар акаҷон кинои никоб кай мебурад бояд бибурад моам дар фикри ҳамаем ки бояд бибурояд ки намедонем кай мебурояд ҳозир ина ман шумо дар давоми чиро нишон метиҳам албатта алиҷон албатта ина ҳозир бояд биёяд ҳазор раҳмат аби бибикама ҳазор раҳмат салому алейкум ҳамкорӣ дар филм хубашам ҳамкортонам дар филм файзалӣ гам нест ака охи дар ватсап навис ака барои чи дар барои он ки шароит мо камтар суст ака сафари салом рамазон муборак ҳамватанон ба шумо муборак бошад акаҷон моҳи шарифи рамазон зинда бошед як ду шеър худам навистам дар бораи ҳамин муддат мехонам шумо бихонед дар ватсап нависаш акаҷон парто раҳмат ба шумо зинда бошед устод раҳмат пештар як шӯхӣ барои ханда будам устод чӣ шӯхӣ буда холи салом зиндагӣ чӣ гуфтӣ ту нахондем чита моҳи шарифи рамазон бура беҳтарин бахш ҳазор раҳмат акаҷон ба шумо муборак ака аэропорта нишон ди ина аэропорта барои шумо нишон метиҳам тамошо кунед бубинед тоҷикистони азизи мо чанд қадар обод шудагӣ ҳастай ва мо барои пешвозгирии бародар дӯсти азизамон раҳим продакшн ба аэропорт омадагӣ ҳастем иншоаллоҳ ки бародари мо ки баргашт боз хубтар мешавад ҳама барои як кас барои ҳама зинда бошед зинда бошед миннатдорам яки шумо миннатдорам ки ҳамроҳим ҳастӣ о ватан зураи мат фаррух ака зинда бошед алиддин ки мирзохон осай шо ин ки бошад номашака устод раҳмат пештара шӯхӣ кар
дар ҳамаи шаҳри ваҳдат дар кӯчаи бинокон як видеокира кара ё кини акай Фарух чӣ ба Валиҷон Султонов чӣ ба инҷа чӣ масъала ҳаста ки ҳуҷҷат накунем куфамон зинда бошем ма Ҳафизова ҳатман иншоалло апаҷон ҳазор ҳама ба шумо ватан зурат гам нест рош ва ҳамон ду сериали як ҳафта бурория мо мухлис дастгирӣ мекунем шумо иншоалло сафариён агар дастгирӣ карданӣ бошем ман шумо гуфтам дар WhatsApp нависем 960 46 45 ҳамҷа суҳбат кунем дар WhatsApp нависем иншоалло ҳамкорӣ мекунем акаҷон филми деҳоти синзам интизорем ака Фарух яки ҷои ватани маҷнун деҳаи дарғ ноҳияи акай Фарух маро ҳамроҳатон Саидо Наҷибло чӣ ба намегирем ака биё мо бе шумо як қадам намемонем ҳазор раҳмат барои филмҳо гам не Шорух акай Фарух одами хубе ака зинда боши ака маҷнун дӯстам ака аз айни мебошад бисёр кинои чӣ ина ҳамунҷора бипурс ака ина унҷара ассалому алайкум расул ҳазор раҳмат шаҳри ваҳдат якҷо ман дар ғарибиём кӯчамонай унҷа гап нест Валиҷон гап нест шарифи муборак ба шумо мафтунаи Саид шумо дар муборак бошад апаҷони ман боши ака пешравита мекунем касе ки бо мо ҳаст иншоалло мо бо ӯ ҳастем касе ки дасти моро мегирад мо ҳам ҳаракат мекунем дасти ӯро бигирем гарди набувад фитодаро пои задан гар дасти фитодаи бигирим надорам ки шумо қатъи ман гам мезанед сухан мекунед ман якояки шуморо бовар кунед ба дараҷаи дӯст ногуфтанӣ аст ина як бор дигар аэропорти ватана мемонам бибинем тамом кадом дӯстон беҳтарин филм маҷнун зинда боши салом акай Фарух аз ғарибӣ зинда боши Клуб Сити ягон худованд акай раҳим соз кусама биёяд шумо раҳмат ба шумо ҳазор раҳмат зиндагӣ савр ҳазор раҳмат салом алайкум сози бародар Фарух алек адвар салом ҳазор раҳмат бахшиши зиёд яке интернети мо мурд занг мезадам бахшиш зиёне ки ака гапҳои сол 5 сол пеш бозем як филм меганам боши зинда боши мисли зинда боши акай Фарух қисми заде иншоалло алиди мебурад беҳтарин филм акай аз чанд қисм иборат бошад агар махфӣ набошад акай Фарух Клуб Сити айси болоа иншоалло акай Фарух кам кам куштарҳои ватана видео кунӣ иншоалло масалан шумо дар куҷора дар назар дорем ман ҳамонҷа именам барои шумо меравам салом ва алайкум ассалом зиндагӣ бо сабр салом акай Фарух боши саломат ҳазор раҳмат Сайриддин неки ака худо нигаҳбонат бошад Мислиддин Нуралиев ҳазор раҳмат шумоам ҳар як тимора худованд нигаҳбон бошад бовар кунед ки мо бе шумо ҳеҷ ҳастем ягон кор карданам наметавонем қадами ҳар яки шумо болои дидаи ман шояд ваня шояд акай Фарух ждат дорам Валиҷон насиб иншоалло не неста инам як бародари дигари мо инам Ҷамшедҷон омадеста ина никунем Ҷамшедҷона ва алайкум ассалом сӯзи ака субҳати хӯ марҳама инҷа бишин бишин ку чие дадасе раҷавалия гирифтӣ ака дар аэропорт алла нестай ҳӯзе ҳар як ҳафта мекунем кинои деҳотӣ аниқ модари шумо инқадар модари меҳрубона модарам неста Клуб Сити лекин чун модарай салом аз бачаҳои кулга ба шумо Зафар Куллук
چی باشد اکای زفر من نفهمیدم الله تینوی کمی انشالله می شود چی نویگری دو در نبی جون اکای عزیز نویگری همین که برادر رحیم جون بیاید همه را پیش پوز بگیرید انتظاری همه هستیم شما مانند پولاد علمدار هستین اکتیور ترکیه گام نیست زنده باشین زنده باشین زنده باشین شما مانند زنده باشین زندگی بو سر گام مت ندارم شک اکا فرخدت در فیلم بهتر گپ ندارم زنده باشید سایردین در دنیا خوب گرفتم خیر در همه شما در وانیا زنده باشین رحیم غرمی اکا نه رحیم پروداکشن خدمو رحیم غرمی رحیم پروداکشن خدمو علیکم و سلام نورو اکا قسم 13 روز چهارشنبه مبارک شو اکا فاروق شما عینگیمی بله از عینی هستم خوی محمد خلاف شهر کابل زنده باشین زفر خدا نگهتون دارد در کجای باشین اما در پیش رفتن خوبه انتظار زنده باشین جان اکای فاروق برای چی نقاب دیگر نمیبرد منو کارم حتما کلوب سیتی اوز هم تشسرود بیاد همون هم جدا داریم بیاد ده هم بورا رژیسور اساسی شما هست همون گم میزنه السلام علیکم رمضان مبارک و علیکم و السلام به شما مبارک سلام بلیت چنده کی میدونه بلیت چند بوده کی روسی گم نمیدونیم ولی که در همه ایرپورت هم نمیدونیم اوز میپرسیم با شما با مینویسیم اگه فیلم نقاب کنیم نقاب میشود نقاب همون رژیسورش بیاد گفتم که همون رو میبینم فیلمش مو تاثیر رسون میباشد نبی جون زنده باشین اکا او امیس جون میفراد التیموس چی التیموس اکا بچه ها ببینین همین بلیت چند های دونه که بلیت چند های های سو ایسو یا بلیت ها پرس چند های با بیو بلیت ها او یا پرس چانس ما یم بلیت با بیو اینا کسی شتاگی وحده دا او اینجا مسکا روز میپرسیم بلیت ها من کنوی شما رو تماشا میکنم زفر زنده باشید اکه زاکه ما رمز زود روز دورم تبریک نمیکنیم رامکای رمزی کنون رامکای رمزی خداوند به همه آرزوات رساند هر سو پیتر و صفو رساند هم دولت بی‌بها رساند و روز تولد رمزی 100 بار دیگر خدا رساند زنده باشی ویدیوتون تماشا کردم تشکر خدای شما مهمان میشه لوبسیتی نوری چشم بیو تو پوز کن نزاده چیکار میشه بعد اکبر روی راست خودتون باور کن مینوس رفتگی هستیم لیکن خیلی چیکار کنیم چی لو دوشنبه قیامت روز میپرسم گفتیم دوشنبه میپرسد خدای شما بهترین زنده باشه سلامت باشه در فیلم افریدگی کن چی ده اسونجان پاسوری تونستم 4140 بوده 4140 زنده باشه زندگی باشه سلام اینام بچه های یوان زنده باشه تولد چنده مبارک شو 90 اینی را ای کدوم دی تشکر جان در او ارزون نمیدونم اکا جان اکن شما شرایط خودتون قطعی گم میزنید که 12 فیلم 12 برو اومد که 13 شب بگو اکا بای بهتره زنده باشه این همین دودر رحیم پروداکشن نگاه کنید اینا احسان پروداکشن ها احسان پروداکشن ها احسان پروداکشن برادر ما هست که همین کدوم وقتی که زنگش زنه میگه لبا اکجو میگم ویدیو پادلی سکو اینا هوزی اکجو میگه دای پس کول میشه زنده باشه احسان جون میرم خونه تاجیکستان ان شاء الله پلی الندور تاجیکستان زنده باشی زندگی باشه سلام علیکم و علیکم السلام کلوب سیتی میرم من میخوام که همه برادران زنده باشه سایده روزی چهارشنبه اسلام ان شاء الله نصیب باشد
150 170 кас прямой эфир мекунад. Сӯза лайка. Салому алейкум. Дар омаден лайка пахш кунед. хоҳиш мекунам ки ӯзи як видео мепартам я ду гап гуфтагӣ ҳастам дар бораи ҳамон нафаре ки модарашро заданӣ ҳастай. Фикри худтонам нависен дар комментария ва ҳамон видеоро паҳн кунед. Акаҷон чанд фарзанд доред оила? Алҳамдулилло 3 фарзанд дорам, худоро шукр. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Клуб Сити англиси. Ва алейкум ассалом. Клуб Сити тоҷикӣ ҷавобта гуфтам ман айниги филм кай мебурори. Зинда боши ака айниги. Акай Фарух ягон хизмат бошад гап зани ака. Масалан Акбар Нуров чӣ хизмат кардан метавонӣ ку бугӯ? Дидем у видеора. Зинда бошед. Касоз бигел ака зинда бошед Сафарбек. Ҳамон хари очашаш задай ай. Куҷо буда акаҷон медонӣ? Намедонем ҳамон Ҳамадон. Намедонем як куҷо ҳастам. Ай куҷо бошад Ҷамшидҷон? Чам намедонем. Ҳеҷ ка намедонем. Ҳоз бифаҳмем бахш шуморо мегӯем. Наёмаде ҳоз. Ки наёмада филм кай мебурад? Рӯзи чоршанбе YouTube сумета нефаридем надонистам мегӯям аз ваъдатайку. Намедонам ба худо ака шумо мумкин маъмо худтар бидонед. Раҳмат акаҷон. Зинда бошед. Ҳамадон ТВ зинда бошед. Ака Фарух пешравӣ бурдбори хубонам. Обод Хушбак Сарбаланд таманно дорам. Рамазон муборак ҳамватанони азизи меҳрубон. Клуб Сити тоҷикӣ азор раҳмат. Одам модари дашном мекунад сарашам айда майда мекунад. Чун хозула айдаст батам бовар ки нест Аллоҳ бояд диддор ёбчаҷон мисли қадри зар заргар бидонад. Дурустай. Дурустай. Акаҷон мо мехоҳам ки ай пеш як бор бинам шуморо ин орзуи дерини ман аст. Ман як мухлис шумаам бар. Зиндагӣ бу сар дар куҷои ту? Салом сози ака ман ва видеора. Сози Парвиз Абдуллоев созам алҳамдулилло. Маълим сози раҳмат маъруфи кал видео шакал ҳама бале Шамшур бале. И чанд сум буда Ҷамшед? Зарядка Ҷамшедҷон савдо мекунад дар бозори Корвон. Чизои оригинали хуб ҳастан 25 сомон бидастад. Метавонед ки дастрас кунед. Ор чандай? Каса аэропорт ба намегӯяд орда. Дирӯз дидам дар пеш хона 290 сомон буд. Акиҷо Фарух чанд солаи? Фаридун Махсум аз нояи айнӣ. Шаҳри Душанбе кӯчаи Нагори. Дар WhatsApp навис ака. Зиндагӣ бо сабр. Ака бошӣ. Дар WhatsApp навис. Ай ростия бача учаша. Не дурустай ӯ. Клуб Сити дурустай. Салома хуби устод. Тоди ҳунар Парвиз ҳазор раҳмат. Салом ай Москва. Ошо дорем зинда бошад. Раҷон зинда боши Маҳмадин. Зинда боши шумо Москвада ё Тоҷикистонда? Тоҷикистонда. Тоҷикистон ака ҳамин тарафи Москва. Иншоаллоҳ Акбар. Мо ки рафтем хабар мекунем шумо 360 сомон шудааст. Ваҳ. Ай куҷо фаҳмидӣ ту 360 сомон шуда Шамшур? Гӯшт дидам дар 55 сомон сар мешад то 70 сомон шадидам. Дар дигар 360 сомон як сорташ. Мумкин намедонам ака ман дар Душанбе дидам ҳамон қадар буд. Ҳама чӣ шуданаш мумкин аст. Ин ҷангҳо қатъӣ.
ноктаи Фаррух Умарро дар киноҳотон мегирем. Клуб Сити чӣ бане орзу дорам як бор киноролда бозӣ кунем. Иншоалло чӣ бане аз номи бачаҳои ғариб барашон бародари Фаррух ҳазор ама Сайриддин бачаҳои Варзук Бапеш Варзук нарафт. Иншоалло ин тобистони якум Варзобда ҳастем. бачаҳои ғарб зинда бошен. Худо нигаҳбонтон бошад. хуб хулоса иншоалло хулоса чӣ гуфтанем худо нигаҳбонтон бошад. дуо кунед дар ҳаққи бародари азизи мо Раҳим Production сиҳат саломат ба ватан биёяд. боз мо дар гуфтугӯ ҳастем. якдигарро фаромӯш намекунем. барои якдигар дар ин моҳи муборак дуо мекунем. худо нигаҳбонтон бошад. брусиб баромаде сайпул Клуб Сити гам нест. зинда бошед. дар WhatsApp нависем. WhatsApp дар дасти худ ман як бор дига гап мезанам. 960 46 45 касе чӣ гапе дорад дар WhatsApp нависад. 960 46 45 зинда бошед Фаридон. алейкум арсалом Мираж. худо нигаҳбонтон бошад. паноҳ ба худо бошад. боз дар иртиботем.